дар Русия боздошти муҳоҷирони меҳнатӣ аз Осиёи Миёна бо иттиҳоми гӯён терроризм, маблағгузорӣ ва ҷалбкунӣ ба сафи гурӯҳҳои мамнӯъ идома дорад. Тибқи иттилои портали хабарии Новая Версия, додгоҳи низомии Русия зодаи 26-солаи шаҳри Кӯлоб Ҳафизо Фирӯз Сафаровичро ба 7 соли зиндон маҳкум кард. тибқи изҳороти расмии раёсати ФСБ дар вилояти Саратов, Ҳафизов ба ҷалби навкорон тавассути интернет айбдор мешавад. факти ҷалби як сокини шаҳри Саратов барои вуруди минбаъдаи ӯ ба Созмони байналмилалии террористии ҳаракати «Толибон» ба қайд гирифта шуд, хабар медиҳад хадамоти матбуотии ФСБ. инчунин хадамоти матбуотии ФСБ Русия навори видеоӣ бо боздошти як гурӯҳи муҳоҷирони меҳнатӣ аз Осиёи Марказиро дар Нижний Новгород нашр кард. тибқи иттилои намояндагони ФСБ, ҳамаи боздоштшудагон шаҳрвандони Тоҷикистон мебошанд. ба гуфтаи муфаттишон, пешвои гурӯҳ борҳо тавассути пардохтҳои электронӣ ба баъзе террористон дар Афғонистон маблағ интиқол кардааст ва онҳо дар навбати худ маблағҳоро барои фаъолиятҳои террористии худ сарф мекарданд. дар навори видеоие ки маркази матбуотии ФСБ нашр кардааст, зоҳиран боздоштшуда шаҳрванди Тоҷикистон ва номаш Ислом муаррифӣ карда мешавад, ки соли таваллудаш 1997 ё 1998 мебошад. дар навори видео дида мешавад, ки боздоштшуда тамоми айбҳои дар терроризм ва маблағгузории Дииш, ки ба ӯ нисбат дода шудааст, комилан рад мекунад. айни замон Ислом дар боздоштгоҳи муваққатӣ қарор дорад. нисбати ӯ тибқи моддаи мусоидат ба фаъолияти террористӣ, яъне моддаи 205.1 Кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия парвандаи ҷиноӣ боз шудааст ва ӯро то 15 соли маҳрумият аз озодӣ интизор аст. ёдрас мекунем, ки чанде пеш ҳамин гуна боздоштҳои муҳоҷирон аз Осиёи Миёна дар чанд минтақаи Русия бо гумони гӯён терроризм сурат гирифта буд. ФСБи Русия чанд навори видеои амалиётҳои махсусӣ гузаронидаро нашр кард. дар шаҳри Москва ба гуфтаи хадамоти махсус, як ҷавони 19-солаи тоҷик ҳангоми кӯшиши муқовимат нишон додан кушта шудааст. қобили зикр аст, ки агар қаблан коршиносон ва сиёсатшиносон дар бораи бофта шудани чунин парвандаҳои ҷиноӣ алайҳи муҳоҷирони меҳнатӣ дар аксари ҳолатҳо ҳарф мезаданд, имрӯз бошад аксарияти мардуми рус аз ҳақиқати ҳодиса огоҳанд, ки инро шарҳҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонаҳои хабарӣ дар зери чунин нашрияҳо гузошта шуданд намоиш медиҳанд.